ассалому алайкум, бародарои азиз. пеш аз ҳама созен хубен, саломатитон хубе бародарои ҷон ва худованд аҳд муҳтоҷи номардатон накунад. имрӯз 6 июл курси имрӯзаи мо дар бонки миллии Догистон 1121 сомон, дар бонки Есхата 1121 сомон, аввалин бонки молиявии хурд 1121 сомон, бонки байналмилалии Догистон 1119 сомон, Газпромербанк 1121 сомон, Коммерсбанки Догистон 1121 сомон, Душанбе Сити бародарои азиз 1121 сомон, Ҳумо 1121 сомон, Спитаменбанк 1119 сомон. раҳмат барои дастгиритон, миннатдорам ҳар як шумо.